дар ин пушта ки ҳоло макони зисту таҳсил ва кори садҳо тан аз сокинони душанбе аст, охири солҳои 30 қарни гузашта садҳо танро бо иттиҳоми гуногун ва ҳатто боварнакарданӣ ба қатл расонда буданд ва зери ин биноҳо чанд қабри дастаҷамии қурбониёни репрессияҳои сталинӣ ё ба ислоҳи он замон душманони халқ мавҷуд аст ки аксари онҳо афроди пешқадами ҷомеаи худ буданд. Дорогой Иосиф Виссарионович, мы гордимся своей цветущей республикой, неразрывной частью великого союза советских социалистических республик. Мы гордимся, что советские... таърихи ин давраи торик то ҳанӯз ба хубӣ омӯхта нашудааст ва пас аз солҳои дароз маҳалли қатли душманони халқ инҷо ва он ҷо кашф мешавад. дар рӯбарӯи боғи айнии душанбе маҳалле аст ки охири солҳои 30 қарни 20 дар он маҳал мардуми зиёдеро шабона меоварданд ва қатл мекарданд. Шамсиддин Назарбеков, сокини 77-солаи Душанбе, мегӯяд солҳои пас аз репрессия дар он маҳал ғалла киш мекард ва ҳангоми шудгор аз зери хоб тасбеҳу пораҳои либос ва пойпӯши одамони қатл шуда берун меомад. мулӯҳо ана ба шумо ҳаётия ина ҳаи душмани халқ шуда мисолан ки бар зидди совети хистааст ина миягафо ҳаморо ҳамаша мевардан. бобои Шамсиддин ҳамчунон ба озодии қабристони дастаҷамъонаеро нишон дод ки солҳои 1949 теъдоде аз зиндонёнро дар он маҳал қатл карданд. ин қабристон дар яке аз маҳаллаҳои наздики боғи айнии Душанбе дар ҳавлии як манзил мавқеъ дорад. ҳами чиқрида одамҳоро мевардан ай ҳами турмаи Гагарин ана ҳамиҷо оварда мукишон чизешон дар ҳамон лави чиқри мемонду худошона паронда дар ҳам дару меғалтиданд. баъд ин чиқри анча вақт монд, агар хато нагам ба солҳои 50-ум монд, локин ки баъд болоша пӯшидан баъд ҷое ки муқаддас гуфта ҳар ки меомад я дуо мекарду мегзашт мерафт. ин қатлҳо ба номи раҳбари иттиҳоди шӯравӣ аз соли 1922 то 1953 Иосиф Виссарионович Сталин рабт дода мешаванд. тазод дар ин аст ки агар ба марги миллионҳо нафар ки бо дастури ӯ кушта шуданд хешу наздиконашон гириста бошанд, дар рӯзи марги ӯ аҳолии иттиҳоди шӯравӣ мотам гирифтаву ҳарос хӯрдааст ки бо даргузашти ӯ дунё ба поён расид. гирдиҳамоӣ ва маросимҳои видо бо Иосиф Сталин дар ҳама шаҳрҳои хурду бузурги шӯравӣ баргузор шуд. тамоми гӯшаву канори Тоҷикистон низ 5 марти соли 1953 мотам зада буд. Султон Мирзошоев аз фаъолони ҷамъиятиву сиёсии вақт соли 1953 донишҷӯи соли дуввуми донишгоҳи омӯзгории шаҳри Кӯло буд ва мегӯяд рӯзи мотами Сталин дар боғи фарҳангиву фароғатии он шаҳр низ мардум аз марги раҳбари вақти шӯравӣ мотам гирифта буданд ва ӯ дар ин маросим аз номи ҷавонон суханронӣ карда буд. рӯзи серборон буд, борони шадид меборид ва мардум дар боғ тақрибан 2-3 ҳазор ҷамъ шудагӣ буданд ва дар он ҷо минбари сайёра сохтанд. манам ашк мерехтам ва аз фавти Сталин доҳии маҳбуби мардуми иттиҳоди шӯравӣ изҳори хеле ғамгинӣ кардам. низорамо Зариф ва ходими шинохтаи давлатии замони шӯравӣ рӯзи марги Сталин донишҷӯи мактаби олии ҳизбӣ дар Москав буд ва он субҳ аз хоб бо даҳшат бедор шуда буд. як хоб дидем ки Сталин дар боло як аспи хушрӯ сувор шуду ҳамо накитҳои грузинӣ дар ҳами тана кифтш партофту зад қамчида рафт. баъд ҳами хестм девушки гуфтам я плохой сон видела. гуфтан чӣ гуфт диди? ман гуфтам хеле ойни дай бох яго гап шавад. таъбири хоби низорамои донишҷӯ марги Иосиф Сталин буд ки шоми 5 марти соли 1953 иттифоқ афтода буд ва субҳи 6 Юрий Левитан, натоқи маъруфи шӯравӣ, аз тариқи радио эълом дошт ки пас аз маризии тӯлонӣ ин ҷаҳонро падруд гуфт. низорамо Зарифова пас аз талоши зиёд бо теъдоде аз ҳамсабақон ба дидори ҷанозаи Сталин дар рӯзи дуввуми мотам муваффақ шуд, он ҳам бо кӯмаки як нафар мансабдори вақт.